дай мой старый телефон есть. ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Умедворам, ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. духтарои азиз, имрӯз оиди маҳсулотҳое, ки ман аз сайти Корея заказ кардам, барои шумо маълумот медиҳам. духтаро, барои онҳое, ки намедонанд, нав ба эфири мо ворид шуданд, ман дар ширкати Атомӣ дар тӯли 1 сол аст, ки кор ва фаъолият мекунам. духтаро, ширкати беҳтарин аст, ширкати кореягӣ аст. маҳсулотҳои ширкат зери назорати давлат аст. духтаро, яъне ки дар ин ширкат ягон намуд маҳсулотҳои фалшивӣ, подделка, ягон чиз нест. Ҳамаш значоки ҷимпикати, яъне ки значоки сифат, яъне значоке ки сифати олӣ доштани маҳсулота кафолат медиҳад. барои ҳамин, духтарои азиз, онҳое, ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат, биёед ба командаи ман, бо ман ҳамкорӣ кунед. айни замон, духтаро, рақамҳои телефонии худи ман аст дар эфир. барои ҳамкорӣ марҳамат нависед, кор ва фаъолият мекунем. онҳое, ки хоҳиши кор кардан доранд, албатта муваффақ мешаванд. онҳое, ки намехоҳанд кор кардан, мехоҳанд, ки чӣ хел гӯям, бе ягон ҳаракату ғайрат пешравӣ кунанд, ақаллан барои зангҳои духтарои командашон ҷавоб намедиҳанд, ин гуна занҳо муваффақ шудан наметавонанд. духтаро, дар ширкати Атомӣ 1 сол, 1.5 сол меҳнат мекунед, баъд уже командае ки сохтед, командатон худаш кораша пеш мебарад. барои ҳамин, духтаро, марҳамат, бо мо ҳамкорӣ кунед. роҳи кора ман нишон медиҳам. кор осон аст. танҳо аз тарафи шумо хоҳишу ғайрат лозим аст, яъне ки желание. акнун, духтаро, оиди ҳозир маҳсулотҳо ман барои шумо маълумот медиҳам. ана инҷо, духтаро, заказҳои ман, духтарое ки аз духтаракҳои командаи ман заказ кардагӣ буданд. духтаро, заказотон омадагӣ 2 моҳ шуд заказ ба заказотон омадагӣ. насиб рӯзи душанбе ҳаматон ба равон мекунам. баъдан, духтаро, мумкин шумо ҳайрон мешавед, ки барои чӣ ҳам аз сайти Корея заказ мекунед. ҳозир ман шуморо равшанӣ меорам. духтаро, маҳсулотҳое ҳаст, ки аз ҳамин приложенияи аз ҳамин Россия истода мо заказ кардан метавонем. аз приложенияи Атомӣ маҳсулотҳое ҳаст, ки монанди ана ин гуна витаминҳо мо танҳо через ҳамин сайти Корея заказ мекунем. ин чизҳо ҳоли каталоги мова ворид нашудааст. ана инҷо, духтаро, ана ин биотин. биотин чист? биотин аз рехтани мӯй беҳад барои мо ёрдам медиҳад. яъне ки хусусан онҳое, ки занҳое, ки баъди таваллуд кардан витаминҳои организмашон меравад, мӯйҳо мерезад, нохунҳо вайрон мешавад, пӯсти даст, рӯй, ҳама тарафа ана ҳамин биотин беҳтарин чиз аст. духтаро, нархаш 2 ё 2 ё 200, ана ҳамин хел дастафкаш боз алоҳида. духтарои азиз, нависед, ман маълумоти пурратар медиҳам. ана ин биотин. ин бошад, духтаро, комплекс витамин, мультивитамин мегӯянд. цветная еда ном дорад. айни замон ин чиза аз фурӯш гирифтагӣ ҳастанд. ҳозир аналоги ҳамин баромадагӣ профактамин ном дорад. худи ана ҳамин хел, ана ҳамин бар ин ёрдам мекунад организми мо. дар таркиби ин якчанд витаминҳои зарурӣ барои организми мо ҳаст. барои беҳуда цветная еда намегӯянд. витамин Б, селен, магний, витамини оҳан, витамин Д, ин чизҳо беҳад барои мо зарур аст. духтарои азиз,
ҳозир ман смсотонро мехонам. Аввал дар бораи маҳсулотҳо маълумот диҳам. Ин бошадам духтаро, инашам бошад комплекс витамин. Дуто ин чизо заказ Тоҷикистон ба духтаракҳои азиз. Касе ки Тоҷикистон ба через ман заказ мекунад, ман доставкатона бепул мекунам. Ана ин бошад духтаро, ин бестселлер барои модарон духтаро, барои занҳо. Ин аз пӯстҳои рамидагӣ, пӯстҳои даридагӣ баъд аз таваллуд кардан, онҳое ки кесарева шудагӣ ҳастанд, пӯсти шикамашон даридагӣ, беҳуда ин эфир танҳо барои занҳо нагуфтам, барои он ки ин эфир камтар эфири чӣ хел гӯям, индивидуалӣ барои занҳо мешавад. Дар бораи ҳамин чизҳои нозук мо гап мезанем. Ана ҳамин хел духтаро, ана ин чизам заказ шудагӣ, инам равон мекунам. Баъдан кремҳо барои ҳамин пӯстҳои рамидагӣ ва пӯстҳои даридагӣ беҳад зиёд ҳастанд, лекин сифати ҳамин кремҳои ширкати Атомӣ духтаро, ин премиум косметика, сифати олӣ доранд. Ана инам лосьон ба фикрам аз пӯсти рамидагӣ. Нархи ин духтаро 1700 ё 1600. Аниқаша гуфтан наметавонам, барои он ки хотирам нест. Ана ин бошад духтаро, чай пуэр, чое ки барои харобшавӣ, барои вазна партофтан беҳад чизи беҳтарин аст духтарои азиз. Барои ҳамин марҳамат, касе агар гирифтанӣ бошад, нависед дар ватсапи ман, заказ мекунам, доставка бепул аз тарафи ман. Ана ин бошад духтаро, калтсий. Калтсие ки дар таркибаш магний, витамин Д ва витамин К дорад. Духтарои азиз, ҳозир як чиза ман барои шумо мефаҳмонам. Вақте ки дар таркиби калтсий духтаро, ана ҳамин витаминҳо ғайри калтсий, магний, витамин Д, витамин К, агар ҳамин чиз набошад духтаро, калтсий не усваивается в организме, яъне ки калтсий, организми шумо калтсии лозимия намегирад. Бефоида калтсий истеъмол карданатон, агар дар таркиби калтсий комплексни витамино набошад, яъне ана ҳамин витамино набошад, ин калтсий барои шумо фоида намекунад. Ба хотири ҳамин ширкати Атомӣ ҳамин хел грамотно подобранные витамины мегӯянд, яъне ки витаминҳое ки бо ҳамин дуруст интихоб кардагӣ организми шумоя ба назар гирифта. Ана ин бошад духтаро, ин Атомӣ Evening четырёхэтапный, яъне ки Evening четырёхэтапное очищение лица. 4 этап дорад духтаро. Очищение, пенка, баъдан скрабирование, баъдан аз косметика тоза кардан ва баъд маска плёнка духтаро. Чизи беҳтарин аст. Ман худам заказ кардагӣ будам, ҳозир ина бошад Тоҷикистон равон мекунам. Иншоалло рӯзи душанбе равон мекунам. Ҳамаи ҳамин заказҳо духтаро Тоҷикистон ба. Нархи 4 этапка духтаро 2900. Вақте ки духтарои азиз шумо крем истифода мебаред, крема то ҳамин 4 этапка кати тоза накунед, фоида надорад духтарои азиз. Барои ҳамин аввал аз ин истифода мебаред, нархаш чӣ хеле ки гуфтам 2900, баъдан уже дигар чизоша. Баъдан крему уход барои рӯй дигару дигароша истифода мебаред. ана ҳамин хел духтарои азиз, акнун ман смсотона хонам. Мусулманка Айша, салом алейкум. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Хушбахтӣ. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Идрисҷон Убайдович, салом алейкум. Паҷон созен. Ва алейкум салом. Хуб, раҳмат. Абду навиштагианд. Ассалому алейкум духтарони пешқадами Атомӣ. Ва алейкум салом. Хуш омадед. Хуш омадед ҳамаатон ба эфири мо, духтарои азиз, духтарои беҳтарини командаи ман, командаи духтарони муваффақ. духтаро, акнун оиди камтар оиди кор дар ширкати Атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Ҳамагон медонед ки 9 август кушодашавии ширкати Атомӣ дар ватани азизамон, дар пойтахти азизамон Душанбе баргузор мегардад. Духтаро,
чиптаҳо дар тариқи онлайн фурӯхта мешавад. Марҳамат, касоне ки хоҳишманданд дастрас намоянд, онҳое ки мехоҳанд ки бо командамон якҷоя аз наздик шиносоӣ кунанд, вохӯрӣ кунанд, марҳамат духтарон, 9 август ба шаҳри Душанбе. Захарова Гулбаҳор: салому алейкум апаи Рудобаҷон, ба шумо муваффақият. Раҳмат, раҳмат ва алейкум салом. Духтарои азиз, ҳозир дар бораи маркетинг план мефаҳмонам. Ҳозир ман приложениям ба медаром. Вақте ки шумо номнавис шудед, духтарои азиз, вақте ки шумо номнавис шудед, шумо ва ID парол метиҳанд, яъне шумои мо регистратсия кардем, ID парол додем. ID парол рақами 8 рақама мешавад. ID паролатон англисикати ягон намуд парол месозем мо. баъд шумо медароед, аввал ҳамин рақамҳои зиёда мезанед, баъд медароед, шумо уже вориди кабинетатон шудеда. Духтаро, ана инҷо мебинед ки ина набори ивнинг 2900 рубле. Ана инҷо мебинед ки духтаро нархномаҳо ҳаст. Бисёриҳо ана ҳамин бал кабуд кати навиштагӣ ин бал, сиёҳ кати ин нарх. Духтаро, бисёриҳо перепутат мекунанд, яъне ки хато мекунанду мегӯянд ки нархҳо 16 000 будааст, 12 000 будааст. Не духтаро, ин 12 000 ин пиви, яъне бала пиви мегӯянд дар ширкати Атомӣ. Ана ҳамин хел духтарои азиз, барои ҳамин марҳамат номнавис шавед, кор кунед, фаъолият кунед. Боз як чизи дигар духтаро, ҳозир як чизи дигарро ман шумо мефаҳмонам. Ҳар ҳафта, ҳар рӯзи ҷумъа дар ширкати Атомӣ духтаро тӯҳфа мемонанд, яъне падарка. Ин ҳафта падаркаи аз тарафи ширкат мондагӣ, ана ин хел очищение буд. Тӯҳфаи ина духтаро 7500 рубле ба заказ мекунед. Занги телефони шуд, ҳозир мекушам. ана духтарои азиз, пенка буд падарка, ҳозир як дақиқа. Ина духтаро 7500 рубле ба заказ мекунед ва барои шумо ана ҳамин тӯҳфа пенка равон карда мешавад. дидед духтарои азиз, барои ҳамин дар ширкати Атомӣ вақте ки кор мекунед, ҳама тарафа барои худатон приятна мешавад, барои он ки ҳар ҳафта тӯҳфаҳои беҳтарин мегузоранд. Шумо харидорӣ мекунед, боз маош мегиред духтаро. Барои ҳамин марҳамат, онҳое ки то ҳол намедонанд оиди ширкати Атомӣ, боварӣ надоранд, марҳамат биёед духтарои азиз, бо мо ҳамкорӣ кунед. Так, смс: вале апаҷон рост дар Атомӣ балҳо 1000. Так, ман ба мисли дигар занҳо бовар надоштам ба ин ширкат, аммо баъде ки ҳамкорӣ кардам, истифода бурдам маҳсулотҳояшро. Беҳтарин маҳсулотҳо будааст. Креми солнцезащита қабул кардам, бисёр креми хуб. Саломат бошед хоҳари азиз. Айша навиштагӣ. Духтаро, ана ҳамин ҷо ҳозир як хоҳаракамона смсашона хонда як чиз хотирам омад. Духтаро, вақте ки шумо номнавис мешавед, ҳар ҳафта тӯҳфа мегузорад гуфтема. шумо метавонед ин тӯҳфаҳоя роҳҳои беҳад зиёд ҳаст чӣ гуна тӯҳфа гирифтан. Метавонед ҳамин тӯҳфаи гирифтагитона фурӯхта, мисол соҳиби як маблағи худ гардеду ана ҳамин маблағ кати тиҷорати худатона оғоз кунед. Хулоса, дар ширкати Атомӣ шахси нодортарини ҷомеа метавонад ба маош баромада соҳиби маблағҳои беҳтарин гардад. Боз як чизи дигар духтаро, бисёр савол дар личкаи ман оиди истеъмоли маҳсулотҳои ширкати Атомӣ, хусусан хемохем зиёд савол мешавад духтаро. Баъдан ман суол медиҳам ки хемохема шумо аз куҷо дастрас намудед? Мегӯянд ки аз фалон структура ман омадам. Саволи ман ба дар группам ҷавоб наметиҳанд, апаҷон ҷавоб диҳед. Илтимос духтарои азиз, онҳое ки аз дигар структураҳо савол медиҳанд, ман
ин чиза ба дӯши худ гирифтан наметавонам. Ман намедонам шумо аз куҷо заказ кардагӣ ҳастед хемохема. Ман ин чизба ҷавоб додан наметавонам. Вақте ки шумо аз ман, аз духтарои командаи ман харидорӣ мекунед, марҳамат, ман ба ҷону дил ба ҳамаи саволои шумо ҷавоб медиҳам. Аз рӯи инструксия барои шумо маълумот медиҳам. Лекин вақте ки аз дигар ҷо харидорӣ мекунед, ман ин чиза ба дӯши худ гирифтан наметавонам, духтаро. боз як чизи муҳим, вақти истеъмоли хемохем ба духтаро беҳад муҳим, ки шумо аз рӯи инструксия истеъмол кунед. Яъне дар як рӯз ду стики, якта саҳарӣ, якта бегоҳӣ. Боз як чизи дигар, духтаро, доимо баъдҳоя, яъне витаминҳоя шиками серба истеъмол мекунед, духтарои азиз. Дору ин чиз дору нест, ин биологически активный добавка, яъне иловаҳои биологӣ. Ин чиза мо танҳо шиками серба истеъмол мекунем. ана ҳамин хел бисёр савол метиҳанд, ки шиками гуруснава спирулиная барои харобшави онҳое, ки барои вазн партофтан истеъмол мекунанд, ва ана ҳамин чой пуэрам даже баъди завтрак дар давоми рӯз 1 литр обба тайёр мекунед, дар давоми рӯз ҳамин обба менӯшед. 1 стикаша дар 1 литр об. ба хотири ҳамин дигар баъдҳоя, масалан ана ҳамин калтсия, шумо шиками серба бояд истеъмол кунед. ана ин биотинам бошад, шиками серба, духтаро. Умуман ҳамаи ҳамин витаминҳоя шиками серба истеъмол мекунед, духтарои азиз. Баъдан барои доғи рӯйҳо, барои доғи дастҳо, духтаро бисёр дар бораи крем мепурсанд. Духтарои азиз, креми солнцезащитный дорад ширкати Атоми, нархаш 700 рублей барои участникҳо, барои онҳое ки регистратсия шудагӣ ҳастанд, нархаш 700 рублей, барои онҳое ки регистратсия нестанд қиматтар. ҳозир ман шумо нишон медиҳам. худи ман аз ҳамин крем истифода бурдам. ҳозир кремам тамом шуд. на бо заказ кардам, ҳоле нишон метиҳам биёяд. Духтаро, ана ин крем солнцезащитный и тонирующий, яъне ки аз нури офтоб ҳимоя мекунад ва ҳам камтар сафед мекунад пӯста, монанди тональный барин сафед мекунад. худи ман аз ана ҳамин крем истифода мебурдам, духтаро. Дастои ман беҳад доғаш бисёр буд. Ман офтоба агар рӯдба кор мекунам бе перчатка. баъди истифодаи ҳамин крем доғҳои рӯи ману дасти ман рафт, духтаро. барои он ки нури офтоб зарари беҳад калон мерасонад пӯстба, хусусан барои онҳое ки дар ҷойҳои гарм зиндагӣ мекунанд, беҳад зарари калон дорад. ана ҳамин хел, духтарои азиз. онҳое ки мехоҳанд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд, бори дигар такрор мекунам, ба ватсапи ман нависед, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. Так, Фотима Ғафурҷоновна, салому алайкум, духтаро ба пеш. ман ба мисли так хараф шумо духтаро хемохема, ана инҷа оиди хемохем боз пурсидан. Хемохема, духтаро, бори дигар такрор мекунам, аз рӯи инструксияш истифода набаред, фоида намерасонад, духтаро. аз рӯи инструксия дар давоми рӯз шумо бояд зиёда аз 1 литр, ақаллан 1 литр об истеъмол кунед. ана ҳамин хел. баъд аз организми шумо ҳамаи чиза мебарорад. баъдан курси леченияи хемохем, ана ҳамин сети 4тага дар як вай 4 упаковка хемохем дорад. ана ҳамин як курси табобати хемохем, духтаро. бисёриҳо 2 стик истифода мебаранду уже 3-юм рӯз мегӯянд ки барои ман фоида нарасонд, таъсир накард хемохем, ягон чӣ накард мана. Не, духтаро, шумо истифода мебаред, ин чиза истеъмол мекунед, 6 моҳ пас боз истеъмол мекунед, ана он вақт шумо ягон фоидаша мебинед. ин хел не ки шумо як упаковкаи аҳли оилатон кати ҳама каса истифода бареду баъд шумо боз интизори ягон натиҷа мешавед. Не, духтаро, ин хел не. ҳамаша аз рӯи инструксия истифода мебаред ва иншоалло фоидае мебинед. баъдан боз як савол буд аз тарафи як духтар. гуфтанд ки ман 6 сол боз
фарзанддор шудан наметавонаму хемохема истифода бурдам. Апаҷон ду пачкаша хӯрдам, гуфтанд ҳомиладор шудам. 6 сол боз ҳомиладор набудам. Барои чӣ ин хел шуд? Наход хемохем антибиотик монанди антибиотик аст ки организми моя ин хел фоида мерасонаду ман ҳомиладор шудам. Гуфтанд ҳамин рӯз ё паго оиди ана ҳамин чиз дар группам обучение гузаронданӣ будам, дар нақша доштам. Духтаро, хемохем организми мо чӣ кор мекунад? Аз организми мо чизҳои нолозимия мебарорад. Как умный доктор-диагност, яъне духтури донои диагност, организми мо кадом органи мо безеб кор мекунад, ба кор медарорад. Ва боз як чизи муҳим, вақте ки гормон дуруст кор накунад, агар функсионировать накунад, ана ҳамон вақтам духтаро шумо занҳо ҳомиладор намешаванд. Ин чиза ҳамаи ҳамин гинекологова савол диҳед, ҳамин саволотон ба ҷавоб медиҳанд. Акнун ман маълумоти олии тиббӣ надорам, маълумоти миёна дорам, лекин аз ҳамин рӯи обученияҳо, чӣ хеле ки дар обученияҳо ман мешунавам, барои мо нақл мекунанд, отзывҳое мемонанд. Вақте ки гормон не функционирует, то есть плохо функционирует, то не наступает беременность медоянд. Вақте ки гормонҳо безеб кор мекунад, ҳаминам беҳад муҳим аст. Ва баъди истеъмоли хемохем гормони мо ба кор медарояд, духтаро. Яъне хемохем ҳамин хел гормональные недостаткаҳоя ба ҷои худаш мебиёрад, восстанавливать мекунад. Ана ҳамин хел, духтарои азиз, хемохем ана ҳамин вазифаҳои беҳад муҳима иҷро мекунад. Гормонҳоя ба кор медарорад. Агар дар организми зан як гормонам кор накунад, агар хоб бошад гормонаш, вазифая иҷро накунад вазифаша, ана он вақтам ҳомила намешавад. Ба хотири ҳамин доимо мегӯем ки хемохема як курс истеъмол кунед, баъд ягон хел натиҷа интизор шавед. Ана ҳамин хел, духтарои азиз. Так, салом, манам кор мекунам, хемохем харидам, накард фоида, ба хаёлам неправилно истифода бурдам. Ана боз як саволи беҳтарин. Бале, хоҳари азиз, вақте ки хемохема бори дигар такрор мекунам, дуруст истифода баред, ана он вақт фоида мекунад. Боз як мисоли дигар мебиёрам, духтаро. Як зан аз Тоҷикистон занг задану гуфтанд ки апаҷон, ман хемохема истифода бурдам, фоида накард, наоборот ман ана ин хел шудам, ин хел дар баданам як монанди аллергия пайдо шуд, монанди крапивница бар ин. Духтарако, вақте ки хемохема истифода, баъд ман савол додам ки шумо чӣ гуна истеъмол кардед? Гуфтанд ки ман рӯзадор будам, рӯза гирифтагӣ будам, вақти ҳамин кай тавонистам, ана ҳамон вақт истеъмол кардам, аз хотирам бисёр вақт мебаромад истеъмол. Охир ин хел намешавад. Шумо бояд регулярна, уже организми шумо ҳамин чизба одат мекунад. Организми шумоя ба кор медарорад хемохем. Баъд ана он вақт барои шумо результат медиҳад. Хемохемам ин хел чизи сеҳрнок нест ки як бор шумо истифода бурдеду вай сразу результат диҳад. Не, организми шумо тайёр мешавад, уже организми шумо ба кор даромадана сар мекунад, и шумо яку якбора бас мекунед истеъмолаша. Ин хел намешавад. Боз сар мекунед, боз организми шумо ба кор медарояд, кора сар мекунад, боз шумо бас мекунед истеъмолаша. Не, ақаллан як курс, духтаро, истеъмол кунед, ана он вақт фоидаша мебинед. Так. Баъдан бисёр муҳим аст ки шавҳаратон ки якҷоя истеъмол кунед, духтаро. Инам беҳад муҳим. Бисёриҳо зану шавҳар истеъмол мекунанд. Ин барои худатон фоида, барои организми шумо зарар намерасонад. Хемохем мисол шавҳаратон ягон камбудӣ надошта бошандам, зарар намерасонад, наоборот иммунитета мустаҳкам мекунад, организматонро бақувват мекунад. Ин беҳад чизи аҷоиб аст ин хемохем, ки бовар кунед, аз моҳи сентябр, духтаро, аллакай спискаи доруҳо дохил кардаги ҳастанд ҳамин бадҳои ширкати Атомия, духтаро. Ана инам боз як хушхабар. Ҳамаи бадҳоя спискаи доруҳое ки табобат мегирем, ана ҳамин бад дохил кардаги ҳастанд. Яъне ки калсий барои организми мо чӣ кор мекунад? Вақте ки организми мо дар организми мо калсий норасогӣ аст, остеопороз, артрит, артроз, ана ҳамин чизҳоро моя гирифтор мекунад, духтаро. Барои пешгирӣ мо бояд аз ҳамин
истеъмол кунед. Ман фоидаи ин чизҳои худи худам барои наздиконам харидорӣ карда дидагӣ ҳастам духтаро. Барои ҳамин беҳад ҳамин ширкат ба боварӣ дорам. Ҳамин ширката дӯст медорам, қадр мекунам. Барои модарам харидорӣ кардагӣ будам кальцикати, турматсин ва хемохем. Дар ҳақиқат результата дидем духтаро. Модарам раҳи дур ба раҳ гаштан наметавонистанд, артрит доштанд. Баъди истеъмоли ҳамин бадҳои атомӣ ман даже видео карда группа ва духтарон ба равон кардам, ки ина бинед чӣ хел мӯъҷиза. Модарам раҳи дур ба якҷоя прогулка рафтем, раҳ гаштан. Хулоса беҳтарин чиз аст духтаро. Духтарои азиз, ана ҳамин буд эфири имрӯзаи мо. Так, онҳое ки дар эфири мо иштирок карданд, ташаккури зиёд. Саломат бошед. Аз ҳамаатон миннатдор ҳастам. эфирамонро ба охир мерасонем. Барои заказ ба ватсапи ман нависед, барои ҳамкорӣ ба ватсапи ман нависед. Якҷоя кор ва фаъолият мекунем. Саломату сарбаланд бошед то наворҳои оянда.